салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамаатон ба хайру шодӣ бошад. хуш омаден ҳама каса ба канали мо. хостум дар бораи пособия каме бо шумо суҳбат кунам. дар ҳамун наворе ки як то пеш буд, хато накунам, дар бораи пособия бисёр саволҳо шида буданд. баъд ҳамун коғазҳое ки мара ҳамун ҷои пособия додагӣ буданд, ҳаваёро ҳамаша гирифтама. бисёриҳо гуфтанд номои пособиҳоро аниқ мекарден. барои ҳамин хостум ки номошо набугумтона. мехоҳам ки подробности дар бораи ҳамин гап занам. чизе ки ба ман гуфтанд ҳаваёро барои шуморо мефаҳмонам. пособия барои он занҳое ҳаст ки вид на жительство дорои метиҳанд, РВП дорои метиҳанд, ҳамқай ки кӯдакошон то 1,5 солагишона кам метиҳанд. барои гражданинои Россия пособия ҳаст. агар пропискаи постоянӣ дошта бошем, баъд пособиятон метиҳанд. бо пропискаи постоянӣ ман рафтагием инамиҷа МФЦ рафтагием, маи документи ҳама ин коғазҳоро мара ҳамуҷа додагиан гуфтем. дар иҷа 5 намуд пособияра мада коғаз додагиан ки дар 5 намуд пособия номошон чия, дар 5 намуд пособия чиҳо дар кора. Самое главное, аввал бояд удостоверение многодетной семьи книина. Барои дар кора паспорти родителей, свидетельство о рождении всех детей, свидетельство о заключении брака. Агар брак надошта бошен, расторгнут боша, расторжение брака. Свидетельство о регистрации по месту жительства на детей. Фотография. агар хоҳен ҳам дахтону ҳам да шавҳартон, ҳам сурати шавҳартон дар курай, ҳам сурати худтон. агар ки нахоҳен да шавҳартон, фақат суратҳои худтон. анами қачи барои удостоверени многодетни семьи дар курай. айрӯи анаҳами ба шумо метавонед ки анаҳами боқимондаи пособиёро туғри кунен. Ҳаста ежемесячное пособие на ребенка в Аклиджами шаҳри Моя в Новосибирской области для малоимущих наистагиай. Барои дар кора паспорти обоих родителей снился медонен хтон ҳаматон обоих родителей. Свидетельство о рождении ребенка детей, паспорта детей. Мақсад агар кӯдакоятон ки паспорт доранд уже калонан. Свидетельство о браке, агар ҳамун браки, ҳамун удостоверение, агар мақсад надошта бошен брак, расторгнути брака, мақсад ҳамун расторжение брака, коғазаш. Справка о доходах за последние 3 месяца перед обращением зарплата или алименти. Панҷумаш свидетельство о регистрации по месту жительства на ребенка детей. Вайш ҳамо свидетельствои вайтуна пропискотуна осонтарш фаҳмонам. И лицевого счета, и намо чизе ки лицевого счета на имешу банка на того, с кем регистрирован ребенок. ишо оқа нафаҳмидам. анами охиронгиша оқа нафаҳмидам. ҳамша трудовой наивайша шашум да лицевого счета и наименование банка на того, с кем регистрирован ребенок. Ана ин ҳамаш трудовой книжка. Трудовой книжка агар дошта бошен мебарем. Бо ҳастай на ежемесячная денежная выплата в размере прожиточного минимума для детей семьи при рождении 3 и акбаро ҳамон многодетниё сеим фарзанд боло дошта бошед, бо и хеле пособияш бидай. барои и дар кора бо ҳамин паспорту хулоса чизе ки да ҳаваёш дар кор буд, иёшам ҳаваё снился ҳамин удостоверение многодетной семьи, мақсад бигем чи свидетельство о рождении, пропискотон ҳамаи ҳамво.
این تلفن ما یک خیره نشان میده، یک روشن نشان میده. بخشش برای کمتر نمیدونم یا روشنیش نمیفره یا که در روشنی همین خیلی میکنه. Бо хастай пособие ежемесячная денежная выплата на детей с 3 до 7 лет. Иштам ина бине чи дар Корее. Паспорты заявителей Айхарди, Падар, Модар, СНИЛС, всех детей. Инам джабине хамаш на истеге чи дар Корее. Намехай стоп када бинем чи дар Корее ай 3 то 7 солагия. Баъд бо ҳастай пособия по уходу ребёнка до полутора, ҳам то 1,5 солагию бо то 3 солаги. Мақсад то 1,5 солагия ки гирифте бо то 3 солагия продлитш мекуне. Иштам ина мехай қапида меистим бине чи дар Корее стоп када ҳамаша мехонем. یک شخص نمی نمره ما پرسید دادم چه خلاصه زنگ زد میگه که من پاسپورت دارم حالی یکم پاسپورت نگرفتم بری بگیرین آخه چون نمیگیرین همه چطور هست مقصد کودکش خالون شده سرانو آدم کودکدار دفل همه وقت در کاره به فکری ما در این غریبی عذاب میکشیم میتین ای همه شانسوی استفاده برده میگیریم از آنکو مشکلی خودمون حل میکنیم یکم مشکلی مقصد در مرده کم یورده میشود در همو اویله بگیم اینم خیلی دوستانی عزیز امیدوار هستم که نقص فهموندم بخشش برای کامیرای ما گاه روشن گاه چی نشان دادسته یا نزدیکی بدش کردم برای همین خیلی شیر دوستانی عزیز امیدوار هستم که یکم فایده ما برای شما میرسه خیلی با کسانی که نمیفهمند با پرسان نامرو و میمانم با خوشتر میفهمند من که مرم پروفسیونال نیستم برای که در همین ساحه هازی چقدر سخت کار کردستم مقصد همین کارهای خدمت بود کردستم چیزی که به مرا میفهمونند با من کوشش میکنم که برای شما را یکم فایده آور باشه. салом алейкум дӯстони азиз имрӯз рӯзи дигаре ҷа магазин рафтестам бениҳоят қин раҳгарди барфу мулоимак шидиям пота мемонӣ медроя меравад имрӯз дуюм рӯзи рӯзадоримай гуфтам ки имрӯз як дамла макунам капуст набат духтарма хоб кардам додарам имрӯз ба хатнояй кати кӯдаком шиштагияй мерам як капуст мегирам ҷа магазини монетка рафтестам монетка мегӯ магнит ба фикрам магнит ҷази магазин мерам чизои лозимиам мегирам ҳавомон ҳавои гармак автоваки хушрӯ ина вапше ҳаво гарми хушрӯ буд ҳамаи ҷо вай бад барфо ов шудаги хушрӯ буд раҳо ҳоз яка ов шудестиян обед шудесте ов шудестиян магнит рӯзи гузашта буд ай киоски тоҷико рафта вай гирифта будам мевай ки гирифта будам помидор 400 сом буд айҷа 149 да уҷа помидор 400 сом бодринг 129 ҷа каду будай якта кадуча гирифтам манту кадан дар курай капуст мегирам капусти сир як тавзи капуст мегирам нархи пиёзи сир 84 рубл нами меҳнатакои ма ҳамаша пусон шавҳарам нафурӯхт ҳама пусидан партофтем 25 лимча 25 лимча мегем
як 7-8 лимчаш монд, дигар боқӣ монда ҳамаро ҷудо кардам, пешаи омаданам партофтам. ҳама пусида овош рехта иста буд. Картошка 64-85 рубл. 7 тонн картошка када будам. ҳамин нархҳои ҳамин картошкаҳоям агар картошкаҳои ҳаме дехушрӯблиша дар ҳамин видеоам ҳаста, кадом дидагӣ неста дуроя бина картошкаҳои ма чихи калон-калони отборни фасон буд. баъд ай анани таплёни масла бини нархаш 239 сом барои вай. барои самбуса бениҳоят хушрӯслаёна теста мекунад. варақин ай ҳамин бениҳоят нағзай намоята гирифт. ина биромадам ай магазин, анака барфора бинем чӣ хабар. бениҳоят қин қадам мондан. бениҳоят қин. ҳатто ёд кардаме, тоҷикистона ёд кардаме. бирам мегум тоҷикистон, кӯдакома бигирама бирам тоҷикистон. соли кӯдакома 2 сол шуд нарафтам тоҷикистон. мебарам кӯдаком тоҷикистона бениҳоят ёд кардам. кӯдаком дар ӯ тоҷикистон ҳамихекбай мешаванд ки қазҳалои сахт мешаванд ки 2 боре бурдумшона 2 бор шата хӯрдум бугем. бениҳоят касали сахт мешаванд. айси парто мешаванд, айси шикамраво мешаванд. дору фоидашон намекунад, иштиҳо намекунад. ин бача калони ма дида намешид. пӯст рӯи сухон шидагӣ буд. 1 моҳи истодагимда. 1 моҳи истодагимда мехашидам. Хосама рафтаи магазин омадам. Инами таплёни маслае ки гирифтам, медуна и ранги чия? И ранги хазари Тоҷикистонай. ранги хазарое ки дар Тоҷикистон мефурӯшанд ку анам хали хазарай. копия. саду чанд сум буд, нархша нишонтон додум. Якта капуст гирифтама. приправае ки ҳама вақт ман истифодаш мебарам. инай приправае, инай перец молоти гирифтама. зира гирифтам. камакак помидор гирифтам. баъд айрӯзе ки духтарам вай хур шудай, ба стакан охир шудай, успед кунем, ай дасташ мегирем, успед накунем, ова мехӯра, стакана мегирем, мепартоя. дутаин хали стакан гирифтем. стаканои бачаҳома шикастай духтарам. барои бачаҳома 2 стакан гирифтем. қапсалатам як бачам помидор мехӯра, якташ бодринг, ба якташа помидор гирифтам, ба якташа бодринг гирифтам, ба якта анам хали кадуча бигем гирифтам. иншоаллоҳ ба каду манту мекунем. инами калар имрӯза харидем. баъд дар ваям бигем дар фаршом ай анами меандозам. гашничи байкадаги майдакадаги бениҳоят бамаза мешавад. ма дӯстони азиз дар иҷа дамламама сар кардам, ҳамхетек ма мондам. ма ҳамхали бисёри вақт гӯшта бо пиёз бирён мекардам, ҳар хел мекардам. рости гап дар интернет хеле рецептша дидам, бо хелиш бо маъқултарам шид. гуфтам ку як бор ихелиша кунам. хай чизе ки ман дорам ҳамуро истифода мебарам. мақсад дар и зелени болгару тамоми чиз боша, бо бениҳоят ба мазаи хушрӯ мешавад. чизе ки ман доштам бо ҳавай тайёр кардам. инам хали бинен дӯстони азиз, ман чӣ хали икара дамламама тайёр мекунам. марҳамат тамошо кунед. дар иҷа ҳар намуд приправо, ҳама намуди приправара мехе гирифта якҷоя карда, дар ҳар як қабаташ кам кам
кам кам бигем ранги мариноват бар ин чошидам. Инам хай дӯстони азиз, марҳамат тамошо кунед. чихеле ки дидем дӯстони азиз, ина мехоҳам ҳамаша бигем ки қабат ба қабат чошидима. Дар болошам капуста ранги чихе ки дам мепартоем мепӯшонам шаи ака дар алови паст мемонем ки май дакада мақсад буҷуша ки хушрӯвак паза алови баланда намемонем. Ана мехоҳам маша бигем ки чиндим қабат ба қабата ака даша пӯшонда мемонем дар алоби паст. Да иҷа аллакай тайёр шудагиай вайма бигем дамламаи ма хостум ки ба шумо нишон бидим ки чихел омад. Бинен чихел мақсад пухт хушрӯ як ним соат бигем 2 соат дар алови паст истод. Бигем ҳамаш хушрӯ пухт, капустам хеле мулоимаки хушрӯ шудан. Ман хадам бениҳоят капуста нағз мебинам, барои ин капусташа бисёр андохтам. Ира ман барои ифторӣ бегаҳам кардистам. Додарам ки дар хона буд, барои ҳамин қайр як ҷоя карда гуфтам давай бардорам, боқӣ мондаша барои бегаҳи ифторӣ хадам бимонам. Хостам хеле бениҳоят ба маззаи хушрӯ омад. Картошкаошам бениҳоят мулоимак пухтанд. Ина мехоҳам дӯстони азиз, умедвор ҳастам ки ба шумо писанд омад. ҳатман шуморам тайёр кунед. Бениҳоят бӯи хушрӯ омадеста. Дар ҳамин ҷа бо шумо худоҳофизӣ мекунам то видеоҳои оянда. Худо нигаҳбон.